иброҳим бобоҷонов 20 нафарро аз оилаҳои камбизоат соҳиби манзили истиқоматӣ кунад. Апаҷон, мушкилии шумо паси сар шуд ва умуман зиқ нашавед, ман дастгирӣ мекунам. шумо соҳиби хона ҳастед. дуогӯи анамин бача Раҳими Ғармӣ ки ҳунармандоро қадр мекунад ва ҳунармандоро дастгирӣ мекунад. ранги як мӯъҷизае буд. ин мушкилоти 30 солаи ман рафт бо шарофату дастгирӣ ва шафоати Раҳими Ғармӣ. Alijon MC ай трек бахшида мешав ба Раҳими Ғармӣ ки қадар қаҳрамониё нишон дод. аввал салом алейкум ба ҳамаи мухлисум. фаҳмидум ки ютуб пур шидай, ҳама ҷош ба як исм. меган Раҳиме омадай, беҳад шахси хоксорай. меган ёрдам мекадаю ба касе ки нодорай. акай Раҳим зинда боши, ба иқа кори хайрит ки иқа репери тоҷиге ҷо доран. репу байдуд натури ба и корот хоил кади я барбарша. вақте апаи гулбаҳор ба худ як хонаву дарша. ба иқа корои хайрит чихе будану даёнай ки далу ба ҷои ютуб номуд Раҳим паҳлавонай. уже ба корои хайрит як шахси қаҳрамони ту Раҳими Ғармӣ не я Раҳими тоҷикистони ки чандин ка бағалда ту хонаву дар додӣ. ҳамиқаша фаҳмидум ки ту як шахси худододӣ ки молу мулки ту фаҳмидум ахир надора. ай вақте дастгирӣ кади бахтиёри ғарибшора. акай Раҳима мехом доим боши саломат. мехом дуогӯ бошанд фариштаҳо то қиёмат ки аиқа кори хайру чандин касали осос шуд касе да хона додӣ. ягум рай ту миннатдор шуд. акай Раҳима мехом доим боши саломат. мехом дуогӯ бошанд фариштаҳо то қиёмат ки аиқа кори хайру чандин касали осос шуд касе да хона додӣ. ягум рай ту миннатдор шуди рӯзо. акай Раҳим дида иқа хоксорита хостум ки нақл кунум дареб каме дороита. фаҳмидум ки ба камуш 17 машин дорӣ. бовар кун ҳалолут бодо иқадар дороӣ. медонум ҳамаи ҳамия меҳнати чанд солатай ки ирӯз чандин мағозат ҳатто берунай давлатай. фаҳмидум муфлис шуданат тура дил монда накард. дониста ки муфлис шудӣ бо ту кади ҳаракат ки ба қуллаҳои баланд коре када бираси. ина расид ҳаму рӯз ҳамаш будаю да насиб ки ту раси ирӯз бо орзуҳои деринат. ҳатто сабаб шуд хайр кунӣ чандтаҳо да беминнат. акай Раҳим рости гап ту як шахси қаҳрамони ки далу ба ҷои ютуб уже Раҳим паҳлавони. ай рӯзе ба кори хайруд ҳамара мухлис кадӣ. раҳмат мегум ки да халқ ихе сурприз кадӣ. акай Раҳима мехом доим боши саломат. мехом дуогӯ бошанд фариштаҳо то қиёмат ки аиқа кори хайру чандин касали осос шуд касе да хона додӣ. ягум рай ту миннатдор шуд. акай Раҳима мехом доим боши саломат. мехом дуогӯ бошанд фариштаҳо то қиёмат ки аиқа кори хайру чандин касали осос шуд касе да хона додӣ. ягум рай ту миннатдор шуд.